дар даромадгоҳи маҳаллаи гулистони ҷамоати диёти ворух ба муносибати номгузорӣ намудани кӯчаи марказии маҳалла ба номи корманди шоистаи ҷумҳурии Тоҷикистон, собиқадори меҳнат шодравон Абдусамад Шомирсаидов маҳфили хотирмонӣ баргузор гардид. маҳфилро бо сухани ифтитоҳӣ раиси шӯрои собиқадорони шаҳр Содирхон Қосимӣ ҳусни оғоз бахшида таъкид дошт ки ба тасвиб расидани қарори маҷлиси вакилони халқи шаҳри Исфара оид ба гиромидошти хотираи неки ин марди қавииродаву мубориз, ташкилотчӣ бо маҳорат, фидоиву нексиришт, ходими намоёни ҷамъиятӣ, хоҷагидори номвар Абдусамад Шомирсаидов ва номгузорӣ шудани яке аз кӯчаҳои маҳаллаи Гулистон худ далели қадршиносии меҳнати софдилонаю пурсамар ва хизматҳои шоиставу шоёни ӯст. гиромидошти шахсиятҳои бароманди диёр намунаи барҷастаи арҷгузорӣ ва қадршиносии хизматҳои арзандаи онҳост. номгузорӣ гардидани яке аз кӯчаҳои калони ҷамоати деҳоти ворух ба номи корманди шоистаи ҷумҳурии Тоҷикистон, хоҷагидори номвар шодравон Абдусамад Шомирсаидов далели гуфтаҳои болост. мафсуф 55 соли ҳаёти пурсамари худро дар вазифаҳои роҳбари иттиҳоди бурдоқипарварӣ, 2 маротиба роҳбари хоҷагии баландкӯҳи ворух, роҳбари иттиҳоди таъминоти техникии кишоварзии вилоят, роҳбари корхонаи шир ва идораи беҳдошти замин ва обёрӣ пурмаҳсул ва самаранок кор карда баҳри пешрафту ободии диёр ва баландбардоштани сатҳи некуаҳволии мардум хизмати арзанда намуданд. ному кору пайкори ин қабил шахсиятҳои арзанда ба саҳифаҳои таърих рафта, амалҳои хайрашон хотираи неки он касро дар замиру ҳофизаи халқ боқӣ хоҳад гузошт. раиси шаҳри Исфара Баҳоваддин Баҳодурзода зимни баромади худ таъкид дошт ки асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти мамлакат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон борҳо таъкид месозанд ки зиндагиномаи ҳар як шахсиятҳои маъруфи Тоҷикистон як мактаби таҷрибаи ҳаёт мебошад. омӯзиши ҳаёту фаъолияти онҳо дар тарбияи эҳсоси наҷиби ватандӯстӣ, садоқату хизмат ба ватан ва худшиносии миллӣ зарур аст. мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии шаҳри Исфара низ дар баробари арҷгузорӣ ба шахсияти бузургмардони миллатамон ва омӯзиши амиқу ҳамаҷонибаи осори онҳо вазифадор аст ки ин мероси ҷовидониро ба хотири тарбияи наврасону ҷавонон дар роҳии башардӯстиву инсонпарварӣ, ватанхоҳиву ватандорӣ, илму ҳунаромӯзӣ ва ахлоқи ҳамида истифода намояд. шаҳрдори Исфара аз роҳи меҳнати пурмаҳсули яке аз шахсони шинохта ва бароманди шаҳри Исфара Абдусамад Шомирсаидов ёдовар шуда аз ҷумла зикр намуд ки ӯ 5 даъват вакили маҷлиси шаҳрӣ, 6 даъват вакили маҷлиси вилоятӣ ва 1 даъват вакили маҷлиси олии ҷумҳурии Тоҷикистон интихоб гардида бо мукофотҳои олии ватан, медали барои меҳнати шоён, ордени дӯстии халқҳо, медали хизмати шоиста сарфароз гардонида шудааст. ман бо шодравон ҳоҷи Абдусамад Шомирсаидов аз соли 80 шиносӣ дорем. вақте ки ин одам ҳамин соҳаи силхозтехни вилоят кор мекарданд, ман якчанд бор аз идораи об рафта масъалаҳои таъминоти гузоштагинда ин одам барои хоҷагии об ки имрӯз ҳама вақтон зарур буд масъалаҳо ҳал карда чизи навбатиги ёфта дода вай мекарданд ки барои об, барои зиндагӣ, барои пешрафт хоҷаи қишлоқ ҳиссагузорӣ кунанд гуфта. ҳамин қадар шуд ки солҳои охир як 10-12 сол мо ҳамроҳ кор кардем. ин одама сардори идораи давлатии хоҷагии оби шаҳри Исфара таъин карданд. мо ҳамкор шудем. ниҳоят ҳиссаи ин одам шодравон бузург барои обёрии заминҳои ташналаб, барои сари вақт таъмин намудани оби полезӣ, хизматҳои шоёни ин одама қадрдонӣ карда бо қарори ҷониби олии муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон корманди шоисти ҷумҳурии Тоҷикистон сазовор гардиданд. ин фахри мо.
мо имрӯз меҳробони вилоят фахр мекунем ки бо чунин шахсони бузург ҳамкор будем. имрӯз ки рӯзи ёдбуд яке аз кӯчаҳо мана номи ин одама гузорша мешавад, ин одама номи бо гашта зинда мешавад. оянда ман боварӣ дорам ки ҳамин одама номаш абадӣ зинда хоҳад монд. абдусамад шомирсаидов тамоми умри бо баракати худро баҳри рушду нумӯ ва сарсабзиҳои исфари беиштосо тарғибу ташвиқи сиёсати давлату ҳукумат сарф кардааст. алалхусус абдусамад шомирсаидов дар амалигашти дастуру супориш ва ҳидоятҳои асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмон ҷаҳду талош варзидааст. имрӯз хеле хушбахт худро ҳисоб мекунам аз он ҷиҳат ки ман дар рӯзи тантанаи кушодашавӣ ҳамин номгузории ҳамин кӯча маҳалла ба номи шодравон абдусамад шомирсаидов иштирок дорам. шахси мазкур хеле одами соҳибдил, одами ҳалим, хоксор ва ғамхор мебошанд. ин хислатҳои негишона ҳисоб гирифта ҳукумати шаҳр ҳамин кӯча ба номи мо гузаштааст. ин хеле арзанда мебошад. ин як мактаби таълим ояндаи фарзандон мебошад. ҳамин хел одамҳоя, ҳамин хел шахсҳоя барои насли ояндамоя дар рӯҳияи ватандӯстӣ тарбия кардан на танҳо кӯчаҳоя гузоштанд, балки номҳои мактабҳо, номҳои донишкадаҳоя ҳам гузоштанд, дар кор ки ҳамин хел одамҳоя ҳамеша мардум ёд карда намунаи ибрат шаванд. баъдан ходими намоёни давлатӣ Гулафзо Савридинова, собиқадори соҳаи хоҷагии об аз вилоят Абдуллатиф Султонов, раиси маҳаллаи Гулистон Суҳайлиддин Сангинов аз масъулиятшиносии баланд саҳми Абдусамад Шомирсаидов дар пешрафти истеҳсоливу корҳои ободонӣ, баландбардоштани сатҳи зиндагии мардум, тарбияи насли ҷавон ва ғайра ёдовар шуданд. ин шахси табаррук ҳамаи рисолатҳои инсониро ба ҷо овардаву аз худ як иззи неке боқӣ гузоштаанд. имрӯз кӯча ба номи ҳоҷи Абдусамад Шомирсаидов шахси бузург номгузорӣ гардид. боварию итминон дорам ки ин ходими сиёсиву давлатӣ, ходими ҷамъиятӣ ва як инсони накӯкору ободкору созанда буданд ва номи ин кас ба солҳои дуродур ба ёдгор хоҳад монд. аз номи аҳли хонадони Шомирсаидовҳо Рустамҷон Шомирсаидов ба асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон, раиси вилояти Суғд Раҷаббой Аҳмадзода, раиси шаҳри Исфара Баҳоватдин Баҳодурзода барои қадршиносии меҳнати софдилонаи тӯлонии падар ва арҷгузориҳои барои гиромидошти хотираи некашон арзи сипоси самимона намуд. сипас дар вазъияти тантанавӣ бо иштироки меҳмонон, хешону пайвандон ва наздикони Абдусамад Шомирсаидов парда аз рӯи лавҳаи ёдгорӣ бардошта шуд. ин иқдоми наҷиб барои наслҳои имрӯзу фардои ин кӯчаву маҳалла ва шаҳри Исфара дарси меҳнатдӯстиву меҳанпарастӣ ва садоқат ба ватан хоҳад буд.